Акси раисони сархами бонкҳои Тоҷикистон шояд яке аз пурбинандатарин расмҳои мақомоти тоҷик буд, ки баъди ҷаласаи раиси ҳукумат, президент Эмомалӣ Раҳмон, нашр шуд. Аз ҷумла пойгоҳи фейсбукии хабарҳои иқтисодии Тоҷикистон бо бознашри акс ба сарҳои хами Муродалӣ Алимардон, Ҷамолиддин Нуралиев, Ҳасан Асадуллозода ва дигарҳо мухтасар навишт, ки ин вазъи воқеии бонкҳои Тоҷикистон мебошад. Вебсайти президенти Тоҷикистон шоми 18 январ гуфт, ки дар ин ҷаласа Эмомалӣ Раҳмон аз мушкилот дар соҳаи бонкдорӣ, вазъи иқтисодиву молӣ, андозсупорӣ ва гумрук интиқод кард ва аз мақомот хост, ки аз паси ислоҳи вазъ шаванд. Ҷаласаи васеи ҳукуматӣ дар соли равон аз тариқи шабакаҳои давлатии кишвар ба фарқ аз солҳои пешин бо қайчизаниҳои зиёд пахш шуд ва танҳо дар ду маврид суханронии президент хеле кӯтоҳ нишон дода шуданд. Дар ин наворҳо саҳнаи сарзаниши кори мақомот аз ҷониби президент намоиш дода нашуд. Ҳарчанд дар наворҳое, ки бидуни садо бо гузориши гӯяндаи телевизион аз ҷараёни ҷаласа пахш мешуданд, ҳавлу ҳоли толорро нишон медоданд, тавре аз тариқи шабакаҳои телевизион ба назар мерасид, ишораҳои норозиёнаи президент бо ангуштон тарафи бархе вазирону раисон, ки мисли талабаи мактаб дастҳо рӯи сина ва бо сари хам истодаанд, нишон медод, ки маҳз дар соҳаи зери раҳбарии ҳамин вазир ё раиси кумита соли 2017 камбудиҳо ва нуқсонҳои зиёде роҳ дода шудааст. Тавре ба чашм мерасид, вақте президент дар бораи Вазорати молия суҳбат мекард, вазири молия аз ҷой бархоста, бо эҳсоси гуноҳ ба тарафи президент нигоҳ мекарданд. Ва дар нимаи дуввуми рӯзи 19 январ фармони раиси ҷумҳур дар бораи барканории вазири молия Абдусалом Қурбониён содир шуд, ки дар ҷои ӯ раиси кумитаи сармоягузорӣ Фазлиддин Қаҳҳорзода мансуб шуд. Алишер Зарифӣ, як рӯзноманигори тоҷик, мегӯяд, мардум вақте сару садоҳо дар бораи тағйироти кадриро мешунаванд, бо шунидани хабару тафсилоти бештар алоқа доранд. Онҳо мехоҳанд бидонанд, ки президент дар ин робита чӣ гуфт ва посухи мақомот чӣ буд. Рӯзноманигори тоҷик мегӯяд, бигузор чеҳраи ҳар масъули ниҳоди кишвар барои мардум ошкор шавад, ки вай таи як соле, ки дар ин курсӣ ҳаст, чӣ кор кардааст, чӣ масъулияте нишон додааст. Аммо як мақоми наздик ба ҳукумати Тоҷикистон дар суҳбати бидуни микрофон ба Радиои Озодӣ сабаби кӯтоҳ ва мухтасар пахш шудани ҷараёни ҷаласаи солонаро шарҳ дод ва гуфт, ин ба хотири роҳ надодан ба ажиотаж ё дар ҷомеа сар назадани вокунишҳои манфӣ ва ҳар гуна овозаҳои ноҷо кор гирифта мешавад. Ин ҳамсӯҳбати мо гуфт, дар саҳифаи Ховар ва Президент ТЖ нуктаҳои аслии ҷаласа ва фармонҳо дар бораи тағйироти кадрӣ пахш карда мешавад, ки дар шабакаҳои телевизионҳои давлатӣ нишон дода мешаванд. Ҳамин кифоя аст, афзуд ӯ. Аммо ҷаласаҳои васеи солона дар гузашта агар зинда пахш намешуд, вале ба таври васеъ интишор мешуданд. Ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд, ҳатто дирӯз, вақте ҷаласаи солона пахш шуд, ҳарчанд садои президентро кам шуниданд, вале лаҳзаҳое, ки раиси ҷумҳур раиси хадамоти гумрук, раиси кумитаи андоз ва масъулони дигари ниҳодҳоро танқид мекард ва танбеҳ медод, аз рӯи он ки онҳо аз ҷой бархоста, хомӯш гӯш медоданд, мушоҳида кардаанд. Фазлиддин Хоҷаев, рӯзноманигори дигари тоҷик, мегӯяд: Вақте ки мансабдорони интиқодшударо сархам мебинем, яъне ин маънои онро дорад, ки ё онҳо ба ҳамон танбеҳи ашон, яъне қоиланд, яъне камбудиҳои худро иқроранд ва ё шояд аз тарс ҳам бошад. Ҳамин тавр, ҳосили ин ҷаласаи солона ва хашму норозигиҳои президент дар нисбати бархе масъулони ниҳодҳо, тавре аз тариқи шабакаҳои телевизионӣ нишон дода шуд, аз вазифа барканор шудани раиси хадамоти гумрук Абдулфаттоҳ Ғоиб ва вазири молия Абдусалом Қурбониён шуд. Ҳардуи ин мақом қарор аст ба вазифаҳои дигар таъин шаванд. Ҳамчунин як қатор ниҳодҳо танбеҳ шуниданд ва барои ислоҳи вазъ ба онҳо муҳлат дода шуд.